تلفن دامنه تلفن کو سلام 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 علیکم برادران عزیز، همه کسا خوش آمدید. امیدوارم همتون سوزاکین خوب هستین، سلامتیتون خوب است. نور اینجا تو جسد شاید سربلند باشین، در جایی که باشین خونتون آباد باشه. سلام برادران عزیز، همه کسا خوش آمدید. Только начинается, только в сети. Вот 4 Да. Салом алейкум бародарон азиз. Ҳама каса хуш омадем. Дар куҷо тава Дангара ҳай. Ма дар Дангара нестем братҷон, ма дар шаҳри Москваем. Номи канали ма Дангара ҳай. Хушбахт бошед. Бародарҷонони азиз, ду рӯз пеш бозимон гузашт, бисёр ба сари баланд, нормально гузашт. Бародарон бисёр иштирок карданд. کسی صاحبان پلیشی کسی صاحبان پلیز نشید بازی آینده نصیب باشه در همین تولار میشود در همین تولار نصیب باشه شما را انتظاریم تا 60 کسی در همین تولار نصیب باشه انتظاریم بازی آینده نصیب باشه در همین تولار میگذره نرخ بلیت میشه برادر گفت که براتم ما هم اشتراک کنیم نرخ بلیت بلندتر نکرد از اون ترش که با همین خاطر نرخ بلیت 500 روبل کرده аллакай хеле билетон модал насиб боша рӯзои наздик чӣ мекунем бозиро муайян мекунем шуморо таклиф мекунем та ҳаминҷо меоед насиб боша ҳама каса ябора бозиро мегзаронем барабар метавонед то шумо тол битем бозӣ ҳаминҷо мешава насиб боша якум дуюм ови зад бозӣ ба сари баланд мегзара ҳамрӯз бо ғолиб шидӣ ҳамрӯз бо президент мегирӣ хоната меравӣ در کجای باشیم سلامت باشیم برادران در پریزه آمدنی باشیم نرخ بلیتمون 500 روبل کلیسا بلیتمون 1500 دانه уже дай 100 250 300 بلیت دو روز داره رحمت کلو ای همتون میندارم شوی جایزش 100,000 روبل 100,000 روبل شوی جایزش چون کامنتر نمیشه прочитать شوی جایزش 100,000 روبل $1,000 $100,000 $500 $500 5 10 تا 5000 2 تا 20000 2 تا 10000 5 تا 10 تا 5000 10 تا 3000 10 تا 10000 10 تا 102 дона призои пули дорем. салом алейкум хуш омадед ҳама каса сарбаланду хонобод бошед саволо боша марҳамат насиб боша рӯзои наздик бозиро ҳамин толорда мегзаронем ҳаматона ҳамин толорда ҳамин чойхона дар ин ресторан муҷидат мекунем нарх билет 500 рубл бачо 500 рубл чӣ бугӯ о пеш тапчано да мешинад насиб боша бозиро мегзаронем ба фикри пулои ҳаматона гузарондум аялаш ягон тушнамон ай насиб боша рӯзои наздик чанд дона билет дафтага чӣ призо дорем якта шуморо номбар кардан ҳар рӯз месем насиб боша рӯзои наздик дар ҳаминҷо бозиро این براتشکا کسی کرد که من یک کمری دارم و میرم خیرات کردم اوی که من گفتم خوش آمده بچه خوش آمده بیا در کنم 30 сколько лесет. Саволо боша марҳамат. WhatsApp ҳамо WhatsApp Сбербанк ҳамо бо Сбербанк 860 187 6604 ҳамин карта WhatsApp Сбербанк пайваста карта ба номи Каврак пеш мебурӯяд.
بلیط خریدار میکنه هنوز بلیطشون میوه نصیب باشد چنین یک دو ساعت ده خوش آمدیم برادر خوش آمدیم سوالا باشه مرحمت нархи билет мо 500 рубл 500 рубл кардем ки ҳамара зуруш бураса бисёр бародарам мегӯяд ки ака мана арзонтариш ки мо ҳам иштирок кунем ба ҳамин хотир 500 рубл кардам любой одам метавона иштирок кунад шоиҷоиза 100 000 рубле брата ай 500 рубл соҳиби 100 000 рубле мешавад ин кори шӯхӣ не бозии честни 100% гаранта медиҳам бозӣ дар пеши шумо мегузарад бо ҳамон рӯз приза задем 100 000 задем ҳамон рӯз ушта ҳамон рӯза пӯша мегирем хуш омадем бачаҳо хуш омадем саволо боша марҳамат якта лайкора мезанем бачаҳо насиб боша рӯзҳои наздик бозӣ мегзарад бозӣ ҳама каса якҷоя бозиро мегзаронад барое ки бозӣ дар хона намешавад дами чойхона мешавад меои насиб боша ҳамиҷа бозиро мегзаронем обши количество билет мо 1500 дона 500 рубл нархи билета бачаҳо ҳамин як дона билет қати табдил баландӣ кунад 100 000 рубле мезанем 100 000 дона патиша пожалуйста 100 000 $1000 $500 $100 $10,000 $20,000 $5000 $3000 $2000 ҳам хеле призои пул дорем ҳамаги 102 дона приз дорем 1000 дона билет нархи билет 500 рубле касе 10 билет бигирад 1 дона билет подарка браҷоно каси наомада якта лайкора мезанем савола боша марҳамат Можно 1 секунду? Я сюда пойду и приеду. Хорошо. Хуш омадед бачаҳо, хуш омадед, сарбаланд хонобод бошед. Бозӣ насиб боша, ҳамин ҳафтаи омада мемонем. Смотря билет чанд қараф чӣ кард, ҳамуда муайян мекунем, даъват мекунем. Заране ки ҳамин рӯзи бозӣ дар билетам тамом шавад, точкаро муайян кунем, шумо биед насиб боша бозиро мегзаронем. бозӣ ҳамин толорда мешавад насиб боша. Инам ҷа мешавад. То 60 одама ҷо карда метавонем. $500 рубл нархи билет. Якум, дуюм ози овизатон мекунем бачаҳо, меён тамошо мекунем, бо ҳама ғолиб шидем, бо ҳама рӯз приза мегирем, бо хонатон мерем. саволо боша марҳамат, хирои нархи билет 500 рубл, билетомо 2 рӯзда таи 300 уже рафт уже ҳама хеле ғайрат кардан бигирем, ҳамин любой одам 500 рубл зуруш мерасад. қиматиш накардам, пешина билет мо 2500 буд, камтар мушкилӣ мекашидем ки бисёр бародора зуруш намерезад. ҳастаи бародора ки даст бохел ҷо кор мекунад 30-35-40 ҳазор оилӣ мегирад, мегӯяд ки ака ман ҳам иштирок кунам арзонтар кун. Ба ҳамин хотир барои шумо 500 рубли кардем. 500 рубли ки любой кас ҳамин 2 дона билет меки яктиш мечаспад. ҳамон рӯз санг мезанем, призота мекунем. Комментарий ответим. 867-175-6604 ҳамо ватсап ҳамо ватсап Сбербанк ҳамо Сбербанк. Шоиҷоиза 100 000 рубле бачаҳо.
100,000 рублей карта банум битул кавракиш мебурояд. Саволо бошам братон Аҳмад. Эфир чӣ хела бачо? Качество звук чӣ хела? Шер бачо шумода чӣ хел рафтеста эфир? Рӯзи эфир ай дута канал эфир меравад. Ай канали Нағара, ай канали Турдимурод Кавракевич. Ушам ам канали май, иам канали май. Турдимурод Кавракевич, номи ман Турдимурод Кавракевич, каси наомада агар нашнохта, номи ман Турдимурод Кавракевич. Ай Нағара ҷои таваллуди ман, ҷои ватан. Хуш омадем бачаҳо. Насиб боша рӯзои наздик бозира мемонем, меоед ҳама каса якҷоя бозира мегзаронем дар шаҳри Москва. нархи билет 500 рубл. Карта ба номи Битул Кавракевич мебояд. Дар главни мондагӣ 869 175. Дар главни названи 869 175 6604. Саволо боша марҳамат. Широинар рӯзои насик бозира мегзаронем. Боси ба сари баланд мегзарам. Хуш омадед, сарбаланд хонобод бошед. Ба фикрам бози аида чисти намешавад. 500 рубле нархи билет. 102 донар призои пулӣ дорем. дар ин бозӣ мошин, мотосикл, вели, телефон ягон чӣ надорем. Фақат призои пулӣ дорем. шоҷоида 100,000 рубле. дидони пароли бозира гузарондем. Бозӣ ба сари баланд гузашт. уҷа шоҷоиаш 10,000 сомон будак. И бозии оянда насиб боша. ҳозира бозира 100,000 рубле. 867 175 6604 ҳамин картада WhatsApp ман пайваста. бозира ҳамин насиб боша дар қарибӣ дар ҳамин пуллор мегзаронем дар ресторан. саволо боша марҳамат. Ки боз ҳама кор надорам бегаи бародарҷонон азиз, савола боша ватсап сбербанк ҳаст. хуш омадед. если чё алоқада буромада нестем. хайр то боздик.